Чанд та фарзанд хонадор кардам, бошад ёрдам мекардам, ҳамаша. Тағйираш ба тан дода чист, ягон сухан барои инҷа ганду инҷа вай нагуфтааст. Ватанам Тоҷикистон, ҳоз документ ҳам айн вайш. Ман Украина гузаштагӣ. Ҳамаша қабул кард. Дар 16 августи соли 56 аскарӣ рафтам. Шаҳри Драговиш, село Ролево мегӯяд. Ино армияша служить кардан, баъд аз вай наздикак, салакак дуртар ба озеро буд. Ако компания моҳон озеро мерафтем, вай мекапидем, худомон бозӣ мекард, духтароям буд, бачаҳоям буд. Танса ба кино меомадем. Кино чашм мешуд, меомадем, ҳамонҷа ба як рӯз ҳам ту танс карда истода бинам, таги дарба як духтара ту карда истодаст я. Ҳамҷа мана заметку каран, дидан. Покаш омадан пеши хона. Қапида адача соаташ кишида гирифтам. Баъда омода хай акун насиб будааст, ин тақдир будааст. Ҳаме кати соатша гирифтам, иша оварда бана биё ман кати шинох шавем, ман соата метавонам наша наметавонам гуфтам, михала кара шинох шудем. Ҳама кати рав биё карем хонашон ба. Дан дадам ба гап задан, ва калон будам ку. Ман ин духтартунам мегирам. А ту ҳоли солдат. Ҳамаи солдат бошад, ман пойда места, ино ман мегирам. Соли хай кадом падару модар розӣ мешавад фарзандаш зани рус биёраду духтараш дигар миллат ба шаҳвар баравад? Намедонам ку хонашон модар падар вай кардагӣ, ту ина якта духтари ёша куҷо вай кардагӣ, никсе хонда будам, калам зур мекард. Аку ҳозир память нест. Сони гирифтан. А вай гирифтан. Хай баъд вай мо омадем, зиндагонии мо нақш шуд, падару модари моям нақш қабул карданд. Баъди вай сони раст ки никоҳ шуда, ба сони вай кард, соли падарам як тӯйи калон карда доданд. Инҷо омадан модарам Тоҷикистон ба тоҷик забона, тоҷик миллата, мусулмония қабул карда гирифтан. Пӯстиндӯзӣ ёд гирифтан, кӯрпича лагандакунӣ ёд гирифтан, ҳамсояҳо ба алқот кара рафтана ёд гирифтан. Қати мерафтем, қати меомадем, мешиштем, мехестем. Ҳамин кати мана ва ё падару модараш омада рафт, додараш омада мерафт. Тағом, зани тағом омадагӣ. Мо ҳа модар акун забони худашон ки гап мезаданд, моҳон русӣ намедонем ку мо ишора че ва модарам ки ти перевод мекарданд, ино ҳам ту гуфтосиян, ман ҳам там ту моҳон ҳам мои номоме пурсида гирифтан, вай кардем. Шароба боварда чағ занондим. Истаравшани худомоя нишон додим, вай кардем, ҳафтаи гаштан. Моҳон дидан, хотиршон ҷамъ шуд. Ҳамин шаҳри Драгович ин як худаш омадагиш не на. Бо якта дига ҳам хизмати ман Шамсӣ Муқимов мана пеши дӯстиба. Ваям як ҷо ҳардуш. Вай омад, ҳарду мо баробар омадем. Мо ҳамаги ҳамон шахсон мо 8 кас хонадор шудагӣ будем. Дута Авротепа, як Леноботу, Конибодуму ҳамаҷо будандия. Либоси очама гирон пӯшта, сон сари дег бурдагӣ, ош бурдагӣ, нон ба бурдагӣ, танӯр ба бурдагӣ, ҳамаша оча калономо ёд додагӣ, модаромо ба ҳамаша аз худ кардан. Ин мобаби мо чанд бор хони падару модараш ба рафтем, ватанаш ба. Ҳаминҷа анҷоми миллӣ кати ҳамонҷа рафт, ҳамонҷа ба миллӣ кати гашт, ҳамонҷа ба хешу тавора ояш гуфт ки ин не гуфт. Ман ҳамине гуфтам, ман ба ҳамин падару модараш ҳамине вай кардам, ман ҳамин уже миллати ҳамино ки хуш гуфт. Аввал тоҷикӣ иққа намедонистам. Аста аста тоҷикӣ ёд гирифтан. Мана худомо бойнакак мегаштан, худомон анҷом мекӯштан. Ман гуфтам ки агар ту хоҳӣ ки ман кати ҳаёт кунӣ, ҳамин модарам дили ҷигараш сӯхта об шудагӣ. Куҷо равӣ қатиш мерӣ. Ҳамин ёд мегирӣ. Кори қилиқу рафтори моя ёд мегирӣ. Агар хоҳӣ ки ту зиндагии ман кати кунӣ. Ҳамин хел шуд. Куҷо равад модар аппаяш рафтанд. Вай мисол забони ина намедонад, ин забони моя намедонад. Ҳама имою ишорат кати як чизе вай бошад, гуром мондаю додаю ҳамин хел кара даст кати вай кара ҳамин хел кара як 6 ба 7 маҳ пашта қариб як сол азоб кашид. Сони мана корба намон то ино биниё мек оча пир пир ино биниё мекунад оча анчи вай кара сони ки амакам гузаштанд ва ёям тобашон нашуд, тобашон инаям мурдан. Ха монтами ҳавлиу ҳама чиз мон ба мон. Падарам вай ҳавлиоди укои хурдмиштагӣ меистан, пагоҳ соати 5 ки ана гуфтем ода. Чунки хар, гов, гӯсала ҳамаша нигоҳ мекарди, ҳамин ҳавли ба ҳамаш буд. Ҳамин дари даромадагитон омадтон гӯспанхона буд. Ма инҷа ба гову хар меистод, ма инҷа ба асп меистод. Ҳамаша нигоҳ меомаданд. Ва ё ягон бор ҷанг карда ин занат монда гуфт бачам, бачам. Ман ки манам мегуфтам ки дили падару модарам падарам ҳам даста има ҷон доданд. Мана гӯри чӯб кардем, баъд дасти модар ба ду укома ман хонондам. Ҳар ҳафта рафта мебиём, хабар гирифта мебиём, як бор мегуфти эй ту мардак чо кароси? Ин пага укоҳо ту ба нигоҳ мекунад ё не пир шавӣ? Нагуфт. Ё мисол хонадор шавӣ биям, ягонта придраться не, худай сару бар шуда. Хай мана баъди соли 90 10 ноябр анда кампир қазо каранд. Мана баъди ҳамон ҳами ҳама зиндагӣ ваи дастаи мемондагӣ. Ана кӯрпа мекунанд, кӯрпача мекунанд ку модари ман ягонта устоз ба набурдагӣ. А очи худам ёд гирифтагӣ, манамино ҳамаш аз дасти модари худомо. Ҳамин рӯсзанак манаминое кардагӣ дия. Моҳон ягонта дари мошиначи ба ми дари ягонта пахта андоз ба набурдагӣ модарам. Як касби бобом буд пӯстиндӯзӣ, чапони мардона медӯхтанд, дарунаш мӯ пӯстак мегуфтанд. Ҳамино ба ҳамааш модари ман тан дода, баъд барори вайҳо бобому очам додом дӯхтагӣ дия. Ҳаминҷо омада ҳамин хел фарзанддор шуда бо падарам хушбахт. Ҳаққу ҳамсоя ҳамаш ҳурмат мекунад, худо ба шукр. Якта, дута, дата калон карам. Ҳаку осон не, бачам, мефаҳмитон шумо. Инаша хонде мондам хонд, Асад хонд, ваяш хонд, инуш монде омадан. Ха хуб азоб, роҳат ям дидем. Ку гузаштам ино ҳамаш. 10 фарзанддор шудам. Ҳамаи моҳона мана ба номи нек, ба соати нек, ҳамамои худо ба шукр хона ба хона кардагӣ. Мана ин 10 бача як ҳамин захми сӯзани ҳамин хона кати калон кардам. Ягон камчиликшон набуд. Мана ин бачаҳои таълиму тарбию ягон кас ки ҷангу ҷӯшу ин хелаҳо набуд. Ман хурсанд ки мана ҳамихе падар дорам, ки модар дорам. Модар ҳама бо як чашм медид. Акун рости гап бигӯям, аз падар бисёртар модар тарбия кард моя. Падарум фақат хизматашон роҳ буд, шофёр будам. Дига тарбияи модар мо бисёр гирифтагӣ. Шофир будам. Шофир нонаш кӯчапа ку. Ҳамон мегаштам бо тембол ҳафташ кати намешудам. Фарзандом гапи гуфтаги аввал берун намебаромаду манам акун ман ин бо ин тарбияи 100% кардагим не. Барои он ки ман пасари хона ба набудам. Бачаҳом нақш. Худаша дидос, модару падара суроғ кароси. Апаҷон чизе нест, чизе дар кор. Суроғ мекунад, ҳамаш нақш. Тарафи кӯчаям, ин тарафам, полный ҳамин гузари вай мехшагарон ҳамаша апа, апа гуфта, куҷо ба ҳурмат мекунад. Мисол, ҳозир мана пир шуда монда ку, давода як ҳамон аққота ро мебаранд, мошин кида браза тохта дошта, апаҷон, шумо наз гуфта омада вай мекунад. Ҳами хел да, апаҷон гуфта, асоқ кара, ҳамин любой бачаҳои, ҳамин занакҳою ҳами хел. Ҳамсояҳо ҳамту модар калони худошон бо ҳис мекунанд, ягонта ҳамсоя жалоб намекунад. 2 соли ман охир сал пир шудам, кӯча намебурам. Мо ҳамроҳомо мебарем, мебиёрем. Куҷо равем, мерафтаги ҷояшон бошад, ҳамроҳ мебарем, ҳамроҳ мебиёем. Ҳамсояи ҳама қадирдони вайшон ман будам. Чӣ коре ки шавад, Сано, биё, мегуфтам. Меомадам: «Ҳа, апа, чӣ кор кунам?» Мегӯям: «Ман ина умт кунам». Ҳамин хел бекар ки ҳамин тоҷикои худомо қоил мешуд. Ҳолам ҳами як барами ҳамсоя як чизи бошад, омада: «Апи, ана ҳа, ҳамин корҳо ҳамту ҳамту чӣ кор кунем?» мегӯяд. Ай маслиҳат мепурсад. Тӯи маърако ҳам куҷо хабар кунад, мерад пеш пеш модарам. Ранги та тоҷико чӣ хел пеши дастархон мекард, қатори занакҳои ҳамсоя дастархон карда мерафт. Пушаймон нашудам. Худам ба худам вай кара гаштам. Ҳама кори ҳаминое карам. Ҳама я. Мана чандта фарзанда хонадор карам, бошад, ёрдам мекарам. Ҳамаша. Танаш ба тан дода чист, ягон сухан барои инҷа ганду инҷа вай нагуфтааст. Як бо вай гӯем, ки падару модараш якум омаданд, я баъди 2 сол ми 3 сол буд, ай мо рафта омада будем, мо воё омаданд. Агар ин ман ин таъриф кардаги вай, мана ҳамин падару модараш омаданд, ман худам рафта ахоз апоиз мошини худам кити сӯйкара омадам, инҷа даромадем. Хай, падару модарам худи ҳамин тоҷико чӣ хел ҳамин хел приём каранд. Хай, вай карим, 1-2 рӯз пеш ва ё ин шароити моя намедорад ку, устали устал оварда мондам. Хай, сония мана дидан, ки шароитои мо замин мехорем, ҳамина ҳамаша гашта. Агар ҳамоно омада, мисол, 20 рӯз мегашта бошанд, ҳама рӯз сета, чорта, сета, чорта ҷо ба меҳмон шуданд. Омада даст ба даст гиро мебарафтанд, ки аная дадашу бувашо ба даст гуфта. Дидӣ? Як соат бозор равам, ки и додод куҷо рафт, тезтар биёд гуфта, тез суроғ кара меистонди. Намегӯ, ман хурсанд мегӯям. Ман танҳо омада бошам, таҳти ту хоҳар, додар ман ба мегӯм. Мо ҳама мо фарзанд дорем, невера дорем ва иҳо мебиёд, ки ино хурсанд. Тоҷикистонро ман хурсанд мегӯям, дия омадагим ба фақат акун як як ё вай мекунанд, ки додарам, модарам сал ҷудо шуда омадам. Мегӯям: «Ҳо, хай, телефон кати гап мезанам». Ватанам Тоҷикистон, ҳоз документ ҳам айн вайш. Ман Украина гузаштагӣ. Ҳамаша қабул кард. Мана ягон фарзанди мана номаш русӣ не ку. Мана калониш Раҳматулло, дуюмаш Асадулло, сеюмаш Хайрулло, чорумаш Нусратулло, панҷумаш номи падарама мондам, Бобоҷон мегӯм. Ҳоли падар мегӯям, лекин номаш Бобоҷон. Сон мана духтаромам: калониш падарам мондаги Ибодат, дуюмаш Саодат, сеюмаш Манзура. Ин Манзура вай ба Тюмен бозир, оилаш кати яктаум, чорумаш вай Саломат, панҷумаш Саломатам, лекин падарам мондаги номи очам гуфта. Ма ин охиронам Зебо. Ягонта номи, мисол, русӣ моба нест. Хай, бо Худо дод боло боло. Мана панҷта писар, панҷта духтар. Калон карам, хонадор карам. Ҳамаш адо шуд. Худаш дидост. Хай, модари ҳурмат мекунад, ҳамаш мебиёд, чи лозим, чи вай вай мекунад. Мана инаш бошад, ин главный, ваяш калони швейный, ҳама кор карост. А модар ако хона ба мешинад. Ҳама мо ҳамин гирду атрофи дадам, ҳамин территорияи хонаи дадам буде, дур ба не. Моҳон кай вақт ёвем, рӯз ба ду борам мебиёем, ҳар рӯзам мебиёем, 2 рӯз ба як борам мебиёем, ки зиқ намонанд ин кампиро, танҳогишона ҳис накунанд ами пириба, ки мо 10-та. Иное бевай намонем, танҳо намононем гуфта. Ҳозир ман ин невераи вераҳо як гала шуморда наметавонам. Мо тинҷ, нағз, ба вақт зиндагонӣ каросем, якдигара хафагӣ нест.